дар кори ситод раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода, раисони шаҳру ноҳияҳои минтақаи Бохтар, роҳбарони ташкилоту муассисаҳои вилоятиву ноҳиявӣ ва аҳли ҷамоатчигӣ ширкат варзиданд. Ибтидо раиси ноҳияи Вахш ҷиҳати рафти корҳои бартарафсозӣ ва оғози сохтмони хонаҳо дар деҳоти иттифоқи ноҳия ба масъулин маълумот доданд. гуфта шуд ки дар қисмате аз хонаҳо таҳкурсии биноҳои истиқоматӣ гузошта шуда рӯзҳои наздик сохтмони дигар бахшҳо оғоз мегардад. имрӯз кормандони идораву ташкилотҳо аҳлона дар корҳои бартарафсозӣ ширкат варзида мехоҳанд ҳарчи зудтар хонаҳои истиқоматиро бунёд намоянд. намояндагони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ зимни изҳори андеша гуфтанд ки рафти тамоми корҳо зери назорат буда ҳамарӯза 3 вақт хӯроки гарм ба мардуми деҳаи мазкур расонида мешавад. масолеҳи сохтмонӣ тақсим гардида корҳо марҳила ба марҳила анҷом шуда истоданд. раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода пас аз шунидани маърузаи масъулин суханронӣ намуда гуфтанд ки бояд ҳамагон дасти ба даст ва дар муҳлати муайян гардида корҳои сохтмониро ба анҷом расонид. мардуми шарифи Тоҷикистонро имсол ҷашни ифтихориву таърихии миллат 30-мин солгарди истиқлоли давлатӣ дар пеш аст. бояд корҳои асосӣ, яъне то болопӯш кардани хонаҳо то 27 июн пурра анҷом дода шавад. сифати корҳои сохтмониро масъулини дахлдор назорат карда ҳамарӯза аз натиҷаи корҳои анҷом шуда ба мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ба тариқи хаттӣ маълумот пешниҳод намоянд. дар қисмати охири ҷамъомад раиси вилояти Хатлон ба масъулин дастур доданд ки ҳарчи зудтар масолеҳи сохтмонии дастрасшуда дуруст тақсим карда шуда то сокинон норизогӣ баён накунанд. ҳамзамон ҷиҳати сари вақт озуқа додани зироати кишшуда, ҷамъоварии ғалла ва гузаронидани кишти такрорӣ, инчунин анҷом додани корҳои сохтмонӣ дар иншоотҳои ҷашнӣ дар ноҳияи Вахш раиси вилоят ба масъулини ноҳия дастуру тавсияҳои судманд доданд.